тамошобинони азизу арҷманд, ассалому алайкум. шоми ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем. умедвор ҳастем ки хуб ва солимед. агар хоҳем ки насли солим ба дунё ояд, бояд мо чӣ корҳоро анҷом дода бошем? аз оиладорӣ табобат карда мешавад. он оилае ки вай ба ҳамон ҷо арӯз шуда меравад, он оила ҳам медонад ки ин духтарак масалан чӣ хел беморӣ дорад. пас бояд муолиҷаи пуррагӣ гирад. пеш аз ҳомиладорӣ албатта табобат гирифта баъд ҳомиладор шавад беҳтар. мо ба ҳамаи ҳомиладорон тавсия медиҳем ки то 12 ҳафтаи ҳомиладорӣ туршии фолатро истеъмол намоянд. он нуқсонҳои модарзодӣ ки дар тифл дида мешавад, мо албатта пешакӣ муайян карда метавонем. кадом бемориҳое ҳастанд ки бештар ҳангоми ташхис гузаронидан аз занони ҳомила ба назар мерасанд? фарзанди аввалро таваллуд мекунанд, баъд чандин солҳо боз фарзанддор намешаванд. аллакай ин бенасли дуввум дараҷа ҳисоб мешавад. бенаслӣ чуноне ки гуфтем аз тарафи ҳам зан ҳам мард мешавад. барои ҳамин агар зану шавҳар ҳамроҳ табобат гиранд. чӣ гуна ғизо бояд бошад, чӣ гуна реҷа бояд бошад то оне ки наслҳо солим бошанд, фарзанду солим бошанд? бисёртар ғизоҳои ширӣ, бисёртар тармева, бисёртар масалан хӯрокҳое ки бо гречка тайёр карда мешавад, бисёртар истеъмол намоянд. барои ҳамин мо ба занҳо тавсия медиҳем ки бисёртар ба ғизое ки дар вақти ҳомиладорӣ истеъмол мекунанд ба ҳамон аҳамиятӣ зиёд дода шавад. тамошобинони азизу арҷманд, бо умиди хонаободиву сарбаландӣ то барномаҳои дигар хайру хуш мекунем. тансияту хонаобод бошед. хайр.